Ягонташ уруси гап наметонам, мисол катима субат кар. Ягон гиро намедонид ки яки ида ма нагуфтам ки хел мепушан нагуфтам. Ман гап мезадам, ё намефаҳмиданд, урусира намедонам, ман тоҷикира намедонам. Хешуман гуфти тумара фиркада омадиё? Тоҷикистон куҷо, Армения куҷо? Ман пахтара ҳаминҷа дидам охи, ватани муда нест. Севуктиронес, цахазгаронес, урелинес им сирелес, дунем сиронес, севуктиронес, цахазгаронес, урелинес им сиронес, дунем сиронес. Ара вай вай, вай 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 вай, ара вай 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 вай. Дар ҷумҳурии Арменистон таваллуд шидагим, шаҳри Кироваканда. Таваллудим 60. Модарам Габуҷан Амалия номуш буд. Харазян Вазген падарам буд. Падар дидагӣ нестум. Модарам хинзавода кор мекард, врени цехта. Хештаворо ҳамаш раи дуран, Грузиядан, мисол акам Сочида, як акам Украинада. Ҳами тағоём якташ Америкада. Мактаби ами Арменияда, ами пеши хонамон мактаб буд. Анамҷа мехондум. Қариб 1 сол хизмат кардам, пас як ҳамшаҳримон аян Тоҷикистон чӣ дағати оператсияе ки Гражданскида мерафтем, Гражданскида чӣ мекард. Рафтем амора хабаргирӣ, ҳанҷода оилама дидам, оилама оператсияда буд, аппендисит. Ва ҳанҷода шунуқ шудем. Вайни час пеши хонаи модар буд. Ман амҷа худмем оператсия шидем, дидем имимуна нағз дидем. Чанд маротиба барои назидан части мо омад. Баъд часта гуфтанд ки хел мумкин нест. ҷода истодам. Вайни часа таи хаста дуромадам, болома маҳкам кардам итари. Баъд ду солдат ароба кати саларка бурдан барои танка. Ӯ вишкада солдат истодагӣ мара дидагӣ неста. Ароба кати пеши пом даам хеле аробара гузарондан, мара надидам. Басоночкаи сафед доштам, хастаи боло маҳкам кардам. Омада рафтам пас, баъд шавар омад, дидам ман нестам. Баъд солдата гуфта инҷа ягон духтара надидӣ? Гуфтам не. Баъд овози шавар ман шунавидам, ман хасора итари як нима кардам, биромадам. Хай мара баъд инҷа баҷӯ шидӣ, баъд солдато яки мара дидан ҳайён шидан. Гуфта хайрат пои ами духтарака мо наҷиҳидем. Мара гуфт мера гуфт кати ма бар. Ман гуфтам майли. Як капитан буд, армян буд, кати шаварам соз буд. Гуфт майли тира ман отпуска метам, гуфт ха биги духтара биги бира. Хонагиҳо дарак надоштанд. Командир мошини худаш кати Грузия бурд аэропорта. Баъд итари самолёта чӣ кардем, омадем Душанбе. Ними шаб шид, унча Душанбеда аввал дог мегуфтанд, чӣ мегуфтанд, онҷа мошинода свор мешиданд. Итари автобус кам, мошино майда кам буд. Ай дог аки баъд мехезем меомадем, истодем, мошин нашид. Ва як бача яки ира дид, тоҷик. Гуфт ира мешнохта. Гуфта ай чӣ омадеста? Гуфта ай хизмат. Гуфта ними шаб дар куҷо мера? Биё, гуфт общежитии мо мерем, онҷа хоб мекунем, баъд саҳри гуфт шуморо мо провожат мекунем. Баъд ик розӣ шидак. Омадем, инами кариби Дедомда расидем. Хуштомани ма кати як кампир, номаш Анур кампир буд. Амоё ит када ай кишлоқи поён хона омада иста будам. Хай яки шавҳарам дид, очама шунохт. Ва ами шофёра гуфт бест гуфта мошина тормоз кард, ман кард. Хай ман танамда бурук доштам, ва дастаскаи сиғ доштам, он каротки буд, итари бридаги каротки. Яки ами кампир дидак, ҳамсоя дидак, гуфт Майрам апа, гуфт
худой назар. Баъд ха омадан бачаша кучо гирифтан матча кардан. Баъду и кия буд? Махсун ки як ҳамхизмат ёшкака ҳамхизмат барои ки муйташ калта буд. Инҷа тамошо вардам, бо обратно мерам. Ӯ кампиро бовар кардам. Ягонташ урусӣ гап зада наметавонам. Мисол кати ман суҳбат кардам. Хай ман хаб шиштам. Як ҳамсоя доштан, Гулистон ном дошт. Дарси урусӣ медода мактабда. Маълимаи урусӣ буд. Хай омад катима гап зад. Хеле фаҳмид ман кием, кӣ нестам. Баъд рафтам Марьям апа гуфта Ҳайдара бутӣ? Гуфта чӣ хел Ҳайдара бутам бача? Гуфта и бача духта оварда. Бача неста ӯ. Чӣ хел уму надора, кирта надора. Кампиро пеш чӣ хеле будан? Ранги сода будан ку. Айошам метарсам чӣ гуфтам. охронда мавтун оша ҳай духтар якдигаримона дӯст доштем ма қати омада. Гирифтам ма ӯ хона бурдам. Як зан ҳевар доштум, нумуш Улҷун буд. Итари занаки дароз буду, неки занаки хуб буд. Киртаи амура пӯшондан мара, формама алиш кардан. Баъд як яна дорам, блакдаш меган, як штуки блакдаш меган. Амҷа як духта дора. Омад баъд Тохира гуфтан сарам дамондан. Баъд нимоли гирбишин кати бастан, гуфтан закони мо вот так. Ҳама чизи додан, ман пӯшидам. Ҳама шаб гирифта як мусафида овардан, ником кардан, калимаи шаҳодат ҳамин нависта мара. Ҳарфҳои шумо ранги урусӣ охӣ. 3 бор хондам, аз ёд гуфтамаш. баъзе худмона намедонист. ягон гиро намедонист ки яке ида ма нагуфтам ки хеле мепӯшанд нагуфтам. И худаш омада, худаш дида ҳамёра қабул кард. Кампирора дидам, мисол нимоли итари дока мекардан, киртаи итари чӣ мепӯшидан. Як кирта буд, чӣ мегуфтан? Гарди мегуфтан, амқади кирто мепӯшанд, остиношон яқади кушод ҳишмам фақат ами кампиро дашиду, фақат одамо дашид, фақат молу го дашид. ҳишмам фақат амиё дашид. Дигар ватанам аёдам равад. То том шудани оскара анҷада Тоҷикистона истодему, ма ира партофта бу хизмата рафтам давом додам. Бирафта хай дигар нимол кадагӣ нестам. Сарамда тохӣ, нимол, рӯз гарм. Ана баъд куҷо мерам бигӯ нимол ман мегирам, хидмат шамол метам. Давида мерам ҳоҷатхона, ҳеҷ кар нест. Ами тохира мегирам, нимоли итари чира мегираму, ана иха хидмат шамол метамда. Баъд бом мегирам, сарамда мемонам, бом миём хона. Ман гап мезадам, ё намефаҳмидан, урусира намедонам, ман тоҷикира намедонам. Хеле духтарако меомадан пешимда мешиштан. Ина мехоҳад сафед бидумухӣ. Духтаро одамиян, ина одамиян, фақат мара тамошо мекунанд. Хиштоманам чизе мегӯ, ман намефаҳмидам. Хеле медидам зани ҳеварам ҷорӯ мехабам, манам ҷорӯ мехабидам. Медидам ягон кор киста, манам кора мекардам. Мисол нафаҳмам чӣ меган охӣ. Хеле аминҷа як гов доштан, ами зани ҳеварам мера меҷӯшид, гов мула ман аминҷа дидам охӣ. Зани ҳеварам мера меҷӯшид, медидам, ҳавас мекардам да. Ман хамира накарда бошам, надида бошам. Хами хиштоманам гуфтам метавонӣ бо чагдони медонӣ заминӣ доштан. Чагдони заминӣ. Хами ҳевари ман идорада главни бухгалтершида кор мекард, идора ҷа дорем. Амрӯз аки ҳамкороша гирифта оварда. Аки дидам, медидам зани ҳеварам ало мекуна, мегира таб мекуна, мешаба чагдонда. Ман хеле осон буда. Хай гирифтам 4 паяра бурдам, хокистара гирифтам. Ана баъд хай чагдонда ало кардам, чагдон сафед шида.
دیگه همین زولا را میبرم اکی تپ تپ میکنم میزنم پول نی همش غلطید اکی دور ایست مثال شوهرم نیست مثال پشتی مرا بگیرم خشتمانم اومد این طریقه من نفهمیم چی گفت چی نه گفتم مول جنگ میکنم دیگه هیچی نگفتم حیوانم با همکاروش گرفته آورده بعد خندیدن گفته هیچی نه بعد رفتن یک خونه همسایه نون آوردن خود به خود کده بودیم و اشپوش گرفتن چه بعد سری خشتمانم خیست او آورد صبون آورد مرا دستم که یک گودک او بریز دستم او ریختن صبون شو کردم تو اینم جرا خیلی خمیر کنی را مرا نشون داد ای خشتمانم اومختم همه چی را همین نقش دوزیرم خمیر کنیم کلچه پزیم چپیتی پزیم همه شای خشتمانم یاد گفتن خشتمانم آدمی خوب بود اپای محبت ای روزی اومد همین سال با نمی مال گو داد نون پزی همه همیورا خودش دا قبول کرده در اداره گو وقت زیقی میکنه چی با زیقی میکنه اپای محبت اوخی گو مولا کاش تموم شدگه خیلی نبود هم گو مولا بعد کاش تموم شد چی با زیقی میکنه و گشنه میگه کلیم بدره خونه مال واس نمیکنه مردک میزگره مال واس نمیکنه همو آلوچه که مر ایدان در دید ای کردرما ماس کا واس میکنه چه خیلی دلی ما دنا سوزا همو مولای او زونا دورا مثال اما ما که خشرو نگاه میکنم و ما را میبینه بعد هم چی میکنه برای هم دل سوزه دمال دام دلش میسوزه خدمت بود کردیم اومدیم موی 18 مای بود سال 78 اومدم نیست ساعتی قردی شافیرم سیگنال داد و آواز سیگنال داد برومه و شام یک گفت اویلا ما نوش مارو چه بود محبت گفتن نموندن این محبت بخیز گفت خدای نظر اومده خستم ایزو میکشم پیشش برم خوی اومدم همسایه اومدن خشت ها رو اومدن همه شتگی این شوفیوری که اومدن اونم شتگی او شوهرم فرمایی داری سلطی دوره یکی مرا دید و ایجوش خست من سرم خم اکی ایزو میکشم روشن نگاه کنم سلام کردم آورست قطی کار جلو آورست لحظه خودشون کتی گفتم ایزو نمیکشی گفتم حالا یک سال نشیده گفتم لحظه خطگون کده اروسیگه میزنی حیران موندم ما سینه اوشام گفتم که مادرم گفتم همین لحظه قد گرد یا نباشه در خیال ما نه گفت بچم نترس خودش گفت گفت انا گفت مثل رفتی همین زنش تازه بده چخیری بده گفت در توجیکی را یاد گرفت گوش ما کردم تیم بار ما تقطور جگر ندیدن همونجیست شکرانه خدای تولا که زنده کردیم پاسی بلندی همه شدیدیم ای اوچای من یگون خیش تاور خبر نمیده خودش میگه برم اول پلاجین خونه شونه بینم و پگه روی مرا تنه نکنم میسول اینا ایتاری جویا دختر پرتو طرف تو اینا زندگیش امخلی خیلی اوچم میخیزم میام یک ماشینم اومد امی کوچه دا ایستود یک آدم فرومد هیور ما همسیمش میشیدن اما اوورده کوخی بعد گفت محبت گفت میتسینی ما اوچه تا اووردم هم خیلی دیدستم اوچه او دیگه امی ای پام تو چی برومده ترسیدم گم زده نمیتونم یکی دیدم اوچم گو ارمینسکی گفت گو ماروسیا گفت ما ارمینیا خستم تا پیش من نمیوی سلام کنی نمیوی اوچم گریه کرد با یکی پونده کم تا جون درآمد رفتیم کاتی سلام علیک کردیم چوکری او گریه کرد من گریه کردم دختر بی عقل توجیکستان کجا ارمینیا کجا ما خونه دا نبودم بعد میام که خونه داشتگی و خشتمان گفتی تو مرا فریب کده اومدی میارم گفتی نه
Mağazı makın operasiya kaçırdım. Mara yak ozan diga sapravlaş o. Mağazı bu bak. مادرشم اومده ایجا را دید ای را گفته بیا بریم گفته خاک ما شوهر کده با همینجا اومدم Size boşam amcada. Takdirim amcada da. Amcada kaçyami. Mu yagdigar muna dost doşi. Kujoy naboşa. Hem kaçım inşallah. шароита дид ханин рафтанда дастамда 1000 сомон додак гуфта хай биги чизи дилит мекаша биги бихи итаре чи накав ҳамаи кор айдисш мия е вақтшда мо дар ҷо дар ми зиминои та ҳама пахта будан ҳама пахта буд ҳам коркуни идора буд ҳам пахта дар нами таҳо ҳама пахта буд кор мекард ай шаб келӣ надошт ҳайрон мештем нун пухта омад ай соат чанда паймоабанд седа хамира мекунам то саҳар қати нуна мепазам миём кори ҷара мекунам бо мерам чобиқа мекунам пахта буд ҳамамон пахта доштем чӯ ман пахтара ҳамиҷа дидам охи ватани муда нест баъд ҳамаҷои кати занаку чобуқ кардам баъд бригадир омада гуфта и зана кия не пахта монда не алаф гуфта и зана гуфта худ армения омадагия ина бировардам баъд ма шӯрокати итари гуфт русирам намедона дистам да сатил додан чигити пахта буд як чӯрам мара дод инам хеле мекунӣ гуфт мешнунӣ мера гуфт полни пахтура зада гуфт мара нишон итари нету мегам дига ҳечи гап задан наметонанд ва як мардак омад кам урусира медонист мара гуфт инам чигитора мешнунӣ гуфт хеле дур мешнунӣ ту бигӯ ҳама пахтура зада яктан мара нагам мисол пахташ ку чияву алафаш чияву дидам занакоро зада рафтестанд ман зада рафтам ҳама кора кардам охи барои пахтачинода пахташид чойхан чишида кор кардам чой медӯшондам раста тари ҳам чои помидӣ ҳам чои кабуд бо шакар додам тухм додам раста тари яхело шакарчой мехӯрд яхел тухмбурён мехӯрд ҳамаша мекардам мебурдам биромадам фермаи калон бирдамда унҷа 10 сол кор кардам Як рӯза дӯст қати 300 боло 310 300 то 60 то 400 як рӯза 400 литр шир мешӯданд овозаи ман худ Россия рафт омадан мара дидам ман хеле нигоҳ мекунам гора раиси совхоз омада соат 4 шабда омад дидам мо ҳармон шавар ҳармон оғилдаем ягон даярка ягон нестаршин ягон худовон нест ва гуфтан шума гуфтан худоназар табрик мекунем гуфт ба номи оилат мошин омадак як гуфт ҳевари ман рафтам мошина гирифта овардам хона тӯй карда барои мошин ман гуфтам ки охи акам гирифт ва мо худмон мегирем гуфт ки наги ҳама медона мисол мошини ма ҳама медона падаркаи ма ҳеҷ гап негуфтам акар мешава гуфтам ҳоли ту бира нуми ма бад барое ки занаш фармон дод нака гуфтам ам кора ҳама вақт ту хата чӣ мекунӣ намемонӣ мисол як акамда гап занам нака гуфтам ҳамин аката ҳеҷ гап негуфтам бегона неста гуфтам ҳама дар қишлоқ ира ҳурмат мекунад айму ҷои кормон ба хонамон гаштан бием дара кадом гулакое мебина салом апаё мегану мира апаё салом гуфта салом метан мезгаран мераванд дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолай ҳурматш дар байни ҷамоат мактабо дар фарҳанг мисол чӣ чорабиниҳое ки мешава 8 мартай ҳамаи чӣ да ҳамёда туҳфа ба нуми астай 3 фарзанд доштам мара гирифтан черновда даъват кардам черновда рафтем хизмат кардем усунда бу мазам гирифт ба мада ҷавоб додан омадам амҷа оилам ман аз зимин то осмон миннатдор аст якумш худои таоло оилаи ман чӣ бигӯм ҳам хел азоба кашидам ҳам хел балитода хол мекардам пиёда мерафт меомад
ки бо хонада чета гудаки ёш лави ҷувор мерафту мара ақои пақои мебурд бо ҳамҷо бадал мегашт пиёда ки 7 километрае ҳақҷӯ аст ҳақиқатро дӯст медорад ҳақгӯиро дӯст медорад соатҳои ҳатто лаҳзаҳое мешавад ки ба кор чӣ тавр меояд ва чӣ тавр аз кор меравад ман ҳар як қадами харазиян марусиро назорат мекунам мебинам ки ӯ як инсони самимӣ аст як инсони ростқавл аст дар зиндагӣ чӣ хел тоҷико иш ба иш мисол дӯстигарӣ доранд чӣ хел мара мега дар байни одамо тоҷико ҳурмат мекунанд мега мисол мара қадр мабланд мевардонанд дар мисол ҷамоатам дар мактабам дар фарҳанги ноҳиям хай мага хаем бо чанд қабланди дига мешам ки мисол мара хайё мисол дастгирӣ мекунанд заминҷинбӣ мора гап задан веш ҷаҳон ёрдам дод арменияра баъд гуфтан апаи маруша намера баъд гудакора мондем да рафтим хай очан гуфт чӣ да овардӣ ино бовар мекунед як 5 минут дам мегира заминҷинбӣ бо меҷинба ана худи як моҳ давом дод баъд хай очан гуфт бихезем бирем ҷангои бародар кишид ҳам хел кишид ҳаму азовода мара партофта нарафт ҳанҷода истод ҳамчунам ман касал мамудам ватан кадар миҷара истода парвардигор роҳати фарзандоша бинава дасти кама набинава доим сарбуланд боша 5 та фарзанд дорум як духтар 4 бача хайна 3 келин дорум 14 та наваса дорум шукрона мисол фарзандум шукрона неберум ана мисол чӣ бугум зиндагим наза на ман маъқулам тоҷикистон мада маъқула ана хайна қарибида мумкин бо ҳавасадор мекунам